дар ҷаи видео тема дарбораи одамонро чанд қадр тараккуро нағз медиҳам вақте кӯдакӣ пеш шуд чӣ хелаям хеле иҷа ман падезуро нишон медиҳам нигоҳ кунед ноз иҷа ман М5 даём нем чандта домай чандта домай қариб ай ҳамаи ин падезош ман нағз дидагиам ман намегӯм ак чандум этажаи чӣ хеле нем падезда буд нем падезда буд дальше мерем рафтем бародари азиз хай худат корта каданги буд падезда ине падездам буд ак ман намегӯм кияй чандум этажаи номуш чияй чӣ чиз лозим нестай нам хеле буд и падездам буд и падези ростаки нигоҳ дорам ку идам буд идоми ду идоми муай ҷа идоми муай айне ишам доми муаю но падези муай ҷа ҳам дом мона ҳам падез мон мисол уному чорум этаж хонаи мо буд вақтшда чизеш да иҷа оз ман фикр кунам да иҷа набуд хеле да иҷа чиз буд хешои як кас буд хешиш буд хай падези худмон хенавад барои ки кадоме ки падези худмон буд бача боша вай акка бон мешид барин духта мебуд ва апа ё хоҳар мон мешид хеле ҳама хемонанда бад чиз буд ай падез буд ай падез буд нағз медум бо як хел падезош як каси ду касе ки ман намегӯм оли ӯ тарафам мумкин бирам ай уснам буд бо чӣ буд хонаи мо инҷа чорум этаж буд нами дастиросози консонер дора ӯ вақт консонер надошт ӯ вақт чиз буд трезои чӯбӣ буд инаи дарахта бирдагӣ набудан рафтагӣ мада дарахт баланд буд инаи дарахтам ая тараф соз шо кардам ки хай шамол мешид истису мерафт мезад ҳама чизро ҷазир мекард ина иҷора ҳар чизак шинондагиан ку мо чанд бор мешинонда намешид инаира акай ёдалишон шинондагиан худорамадшон кунам бо чизаи ҷа падезам гуфтум ҳозир темае бо я бор дига саркаи қайдига сёнка мекунем добораи дига темо гап мезанам бо ҳозир меом ҳамиҷа ҳозир меом ҳамис меом иҷа буд иҷа овай чӣ хеле гуфтум да и падезам буд да унао падезам буд да и падез набуд ягон духта надошт ба фикрам да унао доми шашам буд биё теза бурам нишонтиём видео теза чиз шавад шуфтӣ падезо ана иҷа доми шашай буд иҷаам буд иҷа тимболи буд тамом и тема тамом шид просто гап да ин буд ки зиндагӣ ҳаме хелае кӯдаки тимболи ҳаме хелае ки инра ма нағз бинум вая нағз бинум иша нағз бинум иша любанум қафи иша ним тари рафт тамом шудам охир рафт